ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангурӯ ва боғ. имрӯз 28 октябри соли 2023 ва ман қарор дорам дар ноҳияи рӯдакӣ дар инҷо куҷост? ҷамоати мирзо турсунзода деҳаи румӣ дар замини назди ҳавлегӣ, яъне дар хоҷагии бародарамон Азимҷон. акаи азими мо иқдом гирифтааст ки дар Тоҷикистон парвариши яке аз маводҳои пурарзиштарин, пурқиматтарини ғизогӣ спеси мегӯем ку спеси манавай шафранро, яъне ки ба тоҷикиш заъфаронро ба ҷо монад. ва ин ки мебинем мана ҳамин дар болои ним сотиқ аст, тақрибан дар болои ним сотиқ замин гули заъфаронро кишт кардааст. мана бинед. ва ҳозир мо суханро ба акаи азим метем оиди дар оянда чӣ мақсад доранд, чӣ хел зиёд мекунанд, чӣ хел мечинанд, ин чӣ қадар дар сарфи маблағ дорад дар миқёси 1 гектар ва чӣ қадар фоида ба даст оварда мешавад. азимҷон, шумо гап занед ки чӣ мақсадҳо дар пеш доред? аввалу салому алайкум акаи искандар, салому алайкум аҳли гурӯҳ. мо соли 2020 дар вилояти ҷизахи Ӯзбекистон зиёда аз 50 гектар заминда бо бародаронамон аз Ӯзбекистон бо ҳамкории якдигармон 50 гектарда заминда ҳамин заъфарона шинондем. чизи пиёзи ҳамира мо аз Италия харидем. як дона пиёз тақрибан 0.25 цент мешавад, яъне ки 25 цент мешавад, 0.25 евро, 25 цент. ҳамира мо дар ҳам 50 гектар маблағгузорӣ кардем тақрибан $3 миллион. барои чи ака дар Ӯзбекистон мо кардем? Барои ки дар ҳамҷо Ӯзбекистон бародари Ӯзбекистон таҷрибашон зиёдтар буд. баъд воқати италиянцо ки кор ки мекарданд, барои мо пешниҳод кардем ки биёем дар Тоҷикистон кунем. гуфтанд ки мо дар заминомон тайёре, биёем як бор дар он ҷо кунем. дар Тоҷикистон экспериментали ҷои майдада бишнонем, бибинем. мақсад боду ҳавои Тоҷикистон оё тобовар аст, ба ҳамин мисол чӣ хел мешавад заминда, чӣ хел ҳосилнокиш мешавад, ҳамира ки дидем. баъд дар оянда метавонем ки чанд қадаре ки имконият зарурият дорем мешунем. ҳамира мо ҳамин 2020 сол ҳамира шинондем. якдонаи буд, якдонаи модар пиёзша. ина тақрибан 3 сол шид. имрӯз мо мебинем ки дар як ҷое ки пиёзи мо модар пиёз шинондем то 11-12 гил када истодааст. яъне ки якта модар пиёз байни худашда бо аз 10 зиёд то 12 то 13 дона фарзанд кардааст бигем. яъне ки пиёзи бо нав ҳамаи ҳамиё ина гил када баромадааст. ира мо дар 3 сол, ина ки соли дигар баҳорда баъд аз сабза када гирифтан дар тобистон ки қоқ кишид, ира мо пеш аз тира мо метавонем ки бо бигирем якачин кунем, дона кунем, ҳаму 11 донаи ҳаму я 12 донаи ҳамура бо якдонаи тақрибан масофаи 10 сантиметр 10 сантиметр бо шинонда бароем. ин уже маслоҳати ҳамин замин мо бо зиёд мешавад. мо аз ҳамин як дона пиёзи харидагимон метавонем ки тақрибан баъд аз 3 сол 10 карат зиёд кунем маслоҳат. фаҳмо акун азим ҳозир савол бисёр пайдо мешавад дар ман. ин заъфаронро дар куҷо истифода мебарем? заъфарон ина нигаҳ кунед. ина миҷа ина гили заъфарон худаш ина мехали гил мешавад. ина марҳамат. ана дар дуруни ҳамин гил 3 дона сирх ина хели риштача дора, 3 дона зар дора. ҳамира ина хели ҳуй мекунанд. баъд сирхи ҳамира ина ҷудо мекунанд. ина 3 дона марҳамат. ина 3 донаи ҳамира баъд қоқ мекунанд. ира дар бисёри
بگیم که این همچون سپیسیه اینا چای دم میکنن میخورن در خوراک‌ها استفاده میبرن در اینا در ایران و در عربستان بسیار در خوراکاشون اینا میدوزن استفاده میبرن بعد این بنیاد ایمونا مادولاتور میگن یعنی که ایمونیتتی آدم چقدر بلند میکنه اگر اینا هم در کسمتولوژی استفاده میبرن برای که بنیاد رنگی خوشرو داره بعد بوی خوشرو داره بعد در فارماسیوتیکا استفاده میبرن از این دارو استفاده میکنن خب در بگیم که با چیزی همین عادی بگیم اینا основной برای همین چای کردن در خوراک استفاده میبرن بسیار دولت‌های اروپا اسپانیا ایتالیا فرانسیا همین چیزا بنیاد بسیار استفاده میبرن نرخش چند پول باشه در بازار 1 کیلوش وابستگی دارد از صفاتش این همین صفات نوکی همینم از حجم همین از درازی رشته از اینتنسیونستی سرخی همین بعد خیمیچسکی элементایی که در درونش میشه وابستگی دارد از همین 1 کیلوش از $3000 سر میشه ممکنه تا $60,000 هم برای پسش $3000 که مایده چایده میشه بعد از که وقتی همینا چیندن کار کردن بعضا میشه که شکسته میشه و مایده میشه همون را $2,500 میفروشن اینا با هم که خشک هم که دراز خشک کردن انا میخه دراز اینا خشک میکنه شکسته با هم که جمع میکنید بله بعد اینا با специальный металлизированный пакету да барои об вайда объёми калон агар боша ҳаҷми калон боша агар металлизированный пакет меган пакетои оҳанӣ ҳамуда ҷамъ мекунанд баъд ира гирифта бо дар шишачои зарфҳои шишагин майда 1 грамми 3 грамми 5 грамми баъд ҷудо мекунанд ура баъд мефурӯшанд ҳози вақт $100,000 мешавад уҷа зиёдам мешавад барое ки ҳози мо дар Испания ма ҳамин сол тақрибан 1 моҳ пеш омадам дар Испания 1 дона ҳамин зарфи шишагӣ 1 грамм майда дунуш €35 мефурӯшанд о бача ай бои сифати ки паст шад ура ҳаста то €60 мефурӯшанд €70 €80 мефурӯшанд аз 1 гектари ҳамхелин заъфарон шиноне чанд кило гирифта мумкин вобастагӣ дорад хеле ки яка искандар ма шуморо фаҳмондам вобастагӣ дорад аз солаш якм солда камтар мегиред барое ки якта модарпиёз 1 дона гул мекунад соли дуюм бо зиёдтар соли сеюм зиёдтар соли дигар бо зиёдтар дар 1 гектар у қадар зиёд намегирем барое ки ин худаш баъд аз қоқ кардан сабук мешавад ҳаҷми баъд кам мешавад тақрибан 3 кило 5 кило зиёд намегирем 1 гектар بعد زیادتر گرفتن 3 کیلو هم گیره اگر پولی کلان میشه این چی میطلبه این تکنیکا کار کردن میتونه در اینجا یا دستی نه همش دستیه یگون مکانیزاسیا استفاده نمی برای همین راستی گپ قیمتی همین وابستگی دارن نه که با صفاتش بلکه برای مهنت زیاد استفاده میبره برای همین ممکن قیمت باشه دستی همه را میشنونن دست мечинен даст дар друнида кор кардан даст баъд ягон нуриҳои химиявӣ истифода бурда намешавад фақат минералӣ яъне ки пору фақат истифода мебаред тамом баъд хишова мекунед ҳамин чизои алафҳои бегунаро аз байнаш чиндан дар кор мешавад тамом ин занбури асал ина мехӯра ина ҳамин хел бибинед занбур ҳамин ба дараҷаи занбуро гавҷ кардиям анаку гӯя ки ин кай мешинонед кай гулӯша ҷамъ мекунед агар ки мо якм сол шинонданӣ бошем пиёзи ира моҳи августа охируш сентябрда ҷамъоварӣ мекунам баъд ҳамун дараҷада тақрибан 10 рӯз ё 15 рӯз на зиёд аз он шумо бояд ки ура уже дар замин шинонед ҷамъ карда амборхона мемонед бале қоқ мекунед калибровка мекунед дона мекунед ҳамаи ура мисол ҷидо мекунед ранги чиснок ин зиёд мешавад гирдаш бале баъд ҳамура баъд аз гирифтани ӯ шинондем баъд
вақте ки уже шинондан пас об метедура. Об ки доде тақрибан 10 рӯз ё ки 12 рӯз 13 рӯз пас уже неш мекуна мебароя, нехали неш мекуна мебароя. Баъд аз неш кардани нехали савзак аз байни ҳамин баъд уже гилш мебароя. Гили ҳамира чиндани ҳамирам вобастагӣ дорад аз ҳарорат. Агар ки саҳар барвақт вақти салқинида нури офтоболи нозада ира бичинен агар бо сифатнокиш бо зиёд мешавад. ин роҳ дора, ҳила дора. як вай будааст, як наука будааст, як илм будааст парвариши. барои ҳамин ростига мо дар иҷа ӯ қадар бисёр нашунем ба хотире ки ҳамаи нозукии ҳамира мо дарҷ кинем, бифаҳмем ки чӣ хел кардан дар кор, ҳам сифаташ хуб шава, ҳам ҳосилнокиш зиёд шава. ҳар як зимистон пеш аз зимистон пору албатта ира пору кардан дар кор ки ина соли гузашта акай Искандар хутун шоҳид будем, зимистони бениҳоят хунук буд. мо ростига камтарак дар як шубҳа шидем, гуфтем ки мумкин ки хунукш мезана, барое ки ниҳоят промерзания меган почвӣ ай 10 сантиметр зиёд бошад, агар уже мумкин ки ҳам пиёзи ҳамида мерасид. мо болоша пору гуспанд пир кардем. Тамом ҳамин зимистона ба дараҷае нағз гузаронд ки мо баҳор вақте дидем ки ҳамин савзае шурӯъ кард, тамом баъд кофтем дидем ягон донаша хунук задаги нест. ҳар як чанд сол дар шумо ҳамин канда гирифта бо мешунонед? 3 сол баъд. 3 сол да. То 3 сола худаш буромада гул кард. 3 сола худаш буромада гул кард. ҳар 3 сол меканед, ба чачакоша ҷудо мекунед. Бале. гаштака бо тунук када мешунонед. Бале. Заминро бо як обработка када бо пору мурод роварда. ҳатман. чанд маротиба об хӯрданаш дар корин? дар ҳамин 2 моҳи ки шумо мегӯед месабзад. ҳамагӣ 3 бор мо об метем. басанда аст. О қадар оби зиёд намехӯрад. мо дига баъде ки гули ина моҳи мана октябр маноз мегиред. ноябр хатед. декабр, январ, феврал, март, апрел, май, июн, июл, август 9 моҳи дига хоб рафтанда дига об намекунад. ягон бор обш намекунад. дуям заминда хоб меравад. тамом места. хушкам намешавад. Не. болош пору мерезед зимистон. бо август як маротиба август дига нагирифта давомад 3 сол бо як об метед бо буромадан мегирад. бале. фақат ҳамин қадар аҳамият додан дар кор ки алафи бегуна зиёд накунав, илоҷ бошад ки ҳамин бисёр озод бирояв ҳашарото нахӯрандаш. тамом дигар ягон кори зиёдии ина ҳашарот ҳам мехӯрад? ҳашарот ҳам агар ҳамин баҳорда агар ки боша савза шиданда. ин баҳор намебурояд худаш? баҳорда савза мекунад, фақат гул намекунад. савза мекунад бо хушк мешавад? бо хушк мешавад, тоистон қоқ мешавад, ягон чиз дига намемонад. ҳамдиёрони азиз, мана мо штагем дар мобайни ҳамин заъфарон. бовар кунед, як гӯё ки корхонаи атр даштагем. ҳамха бӯи хуш дорад, ҳамха бӯй дорад. мана мо нишон додем, якта калонша гиред ин тараф. мана ин гули заъфарон. мана инаш сурхаш чой меравад. мана ин сурхаш зардаш чӣ мешавад? зардша мехаранд, арзонтар мехаранд. инам барои ин ки ягон фармакологияда истифода мебаранд. ина ҳамин гулаша мегирану мебаранд хонада, баъд занҳо мекунанд ин корро. кори нозук аст. баъд дар хона анхел ҷудо мекунанд. хай зардаша алоҳида мекунанд. мана сурхаш буромад. ин вақте ки кор кардан ба омӯхта мешаванд. сурхаш то ҳамиҷаша ё ки то охирша мегиранд? то охирша мегиред. вақте ки уже қоқ кишид, ин сафедакаш худаш ҷудо мешава, мерава. ин инҷа ҷудо мешава. ана ҳамин қадараш истифода бурда мешава. ина ҳола як чойнига партои ҳамин чой сурх мекуна ҳамин? ҳатман. ина ҳозир мегирем бо тавай мекунем, мебарем, таҷриба мекунем. ҳамдиёрони азиз, мана дидед заъфарон, мана ин зардашам истифода мебурдеган, сурхашам зардаш арзонтар мешуда, сурхаш қимат. мана ин хел таҷрибае ки акаи азим дар тоҷикистон карда истодааст, ин таҷрибаи якум мебошад. ин қиматтарин мол аст, ман медонам дар тамоми дунё. бинед ки корашам он қадар қин нест. як ёд гиред агар тамом кор пеш меравад. бинед ки ин дар даруни замин меистодааст. 8 моҳ шумо кордор намешед. ҳамин 2 моҳ об медодед мегирифтед. об медодед мегирифтеду зимистон болоша пору мерезед ки ҳам хунук назанад. 3 сол пас аз замин меканеду, барои ки 3 сол пас ин гирди ҳамун пиёз ранги чеснок пури бача мешад. бачаашо ҷудо карда бо бисёр мекардед. мана худо хоҳад акаи азим мо, бародари азим, аз инҷа акун дар муддати 2-3 сол ягон гектар мешида бошад.
پیاز این ҳозир агар мо ҳамин соли оянда агар ки мо ҳамира ҳамин пиёзи бидагира ҷидо карда калибровка карда ҷидо карда бишунем агар 10 карат зиёд мешавад. Агар ҳамҷа 1 сотиқ бошад агар 10 сотиқ дига зиёд. نیم سوتیق باشد اگر 5 سوتیق باشد 5 همدیرون عزیز این ببینید چقدر که همه زنبوری علویم هست شپرک هم هست زنبوری اصل هم هست همه زنبوری اینا نظم میده است من اول شپرک من اول زنبوری علو پیشش دیدید بلو این دگشت است این همین چیزی فایده‌ناک چیزی بسیار فایده‌ناک این در همین ارگانیسم بسیار فایده‌ناک چوی با میخورید بسیار ارگانیسم فایده‌ناک همدیرون عزیز این ما به شما نشون دادیم باز یک راه بیزنسی دیگر شما اینو تیار کنید خریدار خودش یافته میبیاید درست بله. اینا بازار رفته کوفته نمیگرده زعفران دارم گفت اگر از خونه‌تون میگیرن که بعد یاد گرفتن در کار اوپاکوفکاش رو یاد گرفتن در کار خلطچه گرفتنش رو و شب خیر خدا خواه من اگه از این بود در گشته اومدگی در جهان بود یاد میتید با ما یاد میگیریم همجوری عزیز من اگه از این شما نداریدن نوایش فروشی نه ҳозир мо ҳамин сол тасмим гирифтем ки ҳамун шишачои зарфошау упаковкаи ҳамура брендовӣ карда шурӯъ карда ба бозор бурем ҳамин сол тақрибан худованд аввалаш мададгор боша мумкин тақрибан 1.5-2 моҳ дар бозорҳои тоҷикистон яъне ки дар магазинҳо мағозаҳо дар аптекаҳо мо ҳама тақсимот мекунем همین محصولات اینجا نه از ازبکستان اونجا ما 50 گکتار زمین داریم ҳозир мо ҳосилнокӣ ҳамро ки чиндем ҳосилнокӣ нави ҳамро баъд ба роҳ мемонем дар тоҷикистон ба мо албатта нишон тиҳед ки мо ба халқ нишон тиҳем ҳатман ира мо шуморо хабардор мекунем вақте ки дар бозори тоҷикистон ки бировардем шуморо хабардор мекунем همدیران عزیز در اینجا ما با هم برادران عزیز برای این نویگری که در تاجیکستان در ساحه کشاورزی تاجیکستان کرده ایستاده است یک جهان تشکر میگوییم سلام عظیم جان به شما برای کار رحمت خدا در پناه شما رو نگاه دارد همدیران عزیز اگر به کدام این نواری ما معقول باشد بارکالله مانید پهن کنید پدیلیت کنید و یا رفیقاتان رو به گروه ما دعوت کنید در پناه خدا باشید